дуруд ба дӯстони азиз, ба мухлисони гӯштини миллӣ. Дар шаҳри Хоруқ тантанаи иди Наврӯз хеле шаҳомати боло дошт. мусобиқаи гӯштини миллӣ яке аз инҳо буд, ки нуфузи байналмилалӣ дошт ва паҳлавонони ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Узбекистон, Қирғизистону Эрон дар ин мусобиқот фаъолона ширкат карданд. ва гузориши мо ҳам аз ин рақобатҳо ҳоло манзури шумо мегардад. рақобати марҳилаи нима ниҳоиро тамошо дорем дар вазни то 86 килограмм. ва ҳақназар Назаров, ин чеҳраро мо хубтар мешиносем ва варзишгари вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Акрам Содиров аз ноҳияи Ванҷ аст ва паҳлавони номошно Ҳақназар Назаров аз шаҳри Ҳисор. нерӯсанҷиҳои варзишгарони дигарро мо манзур кардем дар марҳилаи ниманиҳоӣ. Ҳақназар ҳам хуб ҳунарнамоӣ кард, то ба ин даври ниманиҳоӣ омад ва Акрам бисёр ҳам лаҳазоти хеле ҳасосро инҷо метавонист ки боз хубтару беҳтар анҷом диҳад. дар гилеми рақами ду ғолибият соҳиб насиби намояндаи ҷумҳурии Узбекистон Акрам Содиров Эргашев. идомаи талоши паҳлавони шаҳри Ҳисор паҳлӯ ба Ҳақназар Назаров дода шуд. баъди ин амалаш ва воқеан гӯштини миллӣ сол то сол ривоҷ мекунад, чун нуфузи байналмилалӣ гирифта. акнун барои мо, барои паҳлавонони мо ҳам хеле шоистаи ифтихор ҳам шуд. талоши паҳлавонон боз ҳам натиҷагирӣ ин сабқат фикр мекунам боз шиддати дигар хоҳад гирифт. ҳақназар қаҳрамони ҷаҳон дар гӯштингирӣ ҳаст. ҳақназар дар гӯштини кураш, қазоқ кураш имсол ҳам медали биринҷиро ба даст овард. медали нуқраро. таҷрибаи хуби мусобиқаҳои мардумӣ дорад, мусобиқоти байналмилалӣ ҳамчунин. Акрам аз ноҳияи Ванҷ руҷӯъ мекунад ки натиҷаро албатта баробар созад, имтиёзи паҳлӯро. ҳақназар саросима нест, таваҷҷӯҳаш барои ширкат дар марҳилаи ниҳоӣ аст, чунки ин ҳам як тактика, як василаи дигар аст, ки вақте паҳлавон имтиёз мегирад, дигар идомаи сабқатро эътибор намедиҳад. талоши паҳлавонон зуд берун аз майдон ба назар мерасад. акнун барои варзишгарони мо фикр мекунам ки баргузории чунин мусобиқаҳо дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва махсусан бо ҳамон низом ва тартиби дурусти федератсияи гӯштингирӣ хеле ба нафъи кор аст. вақти муайян огоҳӣ ба ҳақназар барои дури ҷустанаш, ҳолате ки боз таваҷҷӯҳ кардем. гӯштиниҳои мардумӣ ҳам алгар як вақти муайян дошта бошанд, барои паҳлавонони мо ки ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон дар гӯштингирӣ шомил мешаванд, мушкилиҳо кам эҷод мегардад ва оҳиста оҳиста тақозои замон аст ки ин кор ҳам амалӣ гардад. акнун он даврони бобоӣ агар гӯем ки пушти сар шуд, ки соатҳои тӯлонӣ майдондорӣ мекарданд, ки ин ҳам ба заъф ё зиёни паҳлавонон бале
خواهد بود. وقت به انجام رسید و حق نظر غالبیت نظرов نصیبی حق نظر اینجا دست بالا شد. اکرم جای سیوم را گرفت و حق نظر به مرحله جایی سیم رو گرفت. فینالی رفت.